се хонагаи фурӯшӣ дар назди автовокзал кӯчаи Асадулло Ғуломов мебошад. ҳозир суруғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф боғи Мироненко ва кӯчаи Маяковский, аз ин тараф болотар автовокзал ва ин бошад роҳи оҳану болотар мости автовокзал. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 3 ошонаш ҷойгир аст. се хонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ. ин масоҳат бе ҳисоби балкон аст. дӯстони азиз, боз як балкони 7 метра дорад. масоҳаташ дар умум зиёда аз 60 метри квадратӣ аст. дар 3 ошонаи бинои советӣ худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, навбормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона, балкон дорад. якуму дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем.